салом дӯстони азиз, ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ 3,2 сотик замин, 5 дар хона, кухнӣ, баня, ҳамаш 100%, ҳамаги фасади хонамондагӣ тамом. Суруға, ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамоати Мирзо Турсунзода, деҳаи Қосибон, хона 168. Нархаш 310 000 сомонӣ. Посехонага дар шаҳр иваз карда мешавад. Ба рақамҳои плюс 992 90 890 2021 занг занед, бо маслиҳат мешавад. Ассалому алайкум бародари азиз. Хуш омадед ба канали Дом Тиҷей. Ва пеш аз саршави навор ҳатман лайк ва подпискаро аётон набуред. Ва зарбулачаи зери подписасаро дар реҷаи все пахш кунед. Хонаи навбатӣ якхонага 53 метри квадратӣ, ҳафтум ошона. Нархаш 345 000 сомон ё ин ки $3000 мебошад. Якум ҳуҷра ошхона ҳамин хона мебошад. 5 ба 4. хона ягон мушкилӣ надора. Лифт, свет, об, отоплениям дора. Ягон проблема нест. Адресаш назди поликлиникаи 14. Гардерош бардар азиз 5 ба 4 мебошад. инҷа ҳамоми хона, яъне ванна. инҷа ҳоҷатхонаи хона мебошад. ин дуюм ҳуҷра. дуюм ҳуҷра 8 ба 4 мебошад. балконам дора бародар азиз. як бори дига хотиррасон мекунем. нархи хона 345 000 сомон ё ин ки $30,000 мебошад. ба рақамҳои 919 98 86 занг занед, барзон мешавад. ина бародар азиз хидидоми ҳамин хона. як бори дига хотиррасон мекунем. ин якхонага 53 квадрат, ҳафтум ошона, с ремонтом, свет, об, отопление, лифт, ягон проблема надора. назди поликлиникаи 14, дар наздаш мактаб, садик, ягон проблема нест. ҳамаш 100%. документҳои дом 100%. дом новостройка мебошад. нархаш $3000 ё ин ки 345 000 сомон. агар хона ба шумо писанд ояд, ба рақамҳои 919 98 83 88 занед, бо савдо мешавад. агар ба шумо реклама лозим бошад, ба рақамҳои 927 14 55 15 занг занед, бо маслиҳат мекунем реклама шавад.